то ба имрӯз ба Эверест, баландтарин қуллаи дунё, ҳазорон нафар кӯҳнавардон баромаданд. аммо дар ҷаҳон ҳамоно як кӯҳе вуҷуд дорад, ки аз Эверест зиёда аз 2000 метр пасттар аст ва ҳатто ба садгонаи баландтарин кӯҳҳои сайёр ҳам дохил намешавад. вале то ҳол касе ҷуръат намекунад ба қуллаи он барояд. ҳатто кӯҳнавардони бо таҷрибатарин ҳам. Кайлас. дар охири асри 20 як гурӯҳи кӯҳнавардони сибирӣ кӯшиш карданд, ки ин кӯҳро фатҳ намоянд. ин ҳодиса ҳамагӣ чанд даҳ сола пас аз он рӯй дод, ки гурӯҳи дигари кӯҳнавардон низ чунин талош карда буданд, аммо дар ниҳоят бенишон нопадид шуданд. он чизе ки баъдтар рӯй дод боз ҳам аҷибтар буд. кӯҳнавардоне ки ҳангоми баромадан ҷавон буданд, баъд аз бозгашт дар муддати кӯтоҳ аз шиддати солхӯрдагӣ фавтиданд. гӯё ин кӯҳ онҳоро дар давоми ҳамагӣ як сол чандин даҳсола пир карда бошад. мутахассисоне ки ин кӯҳро таҳқиқ мекунанд, ҳатто чунин фарзия доранд, ки шояд он умуман кӯҳ нест. онҳо ба шакли қариб комилан ҳамвори нишебиҳои он ишора мекунанд. баъзеҳо мегӯянд эҳтимол ин як аҳроми азим бошад, ки аз ҷониби тамаддуни хеле қадима вале аз ҷиҳати технологӣ пешрафта сохта шудааст. дигарон бар он андешанд, ки онҳо махлуқоти сайёраи дигар буданд. шояд ин яке аз пурасрортарин падидаҳои геологӣ дар рӯи замин бошад. асрори кӯҳи Кайлас. кӯҳи Кайлас, ки инчунин бо номҳои Кайлаш, Парват ё Зина ба осмон низ маъруф аст, дар ҷанубу ғарби Тибети ҷумҳурии халқии Чин ҷойгир мебошад. дар тӯли асрҳо ин кӯҳ бо сабабҳои гуногуни пурасрор тасаввуроти ҷамъияти инсониро ба худ ҷалб кардааст. албатта он ки ин кӯҳ дар минтақаи марзии байни Чин ва Ҳиндустон ҷойгир аст, ягона сабаби таваҷҷӯҳ нест. ба назар мерасад, ки кӯҳи Кайлас бо рақами 4 робитаи махсус дорад. барои мисол 4 дин ин кӯҳро макони муқаддас медонанд: ҳиндуизм, будоя, ҷайнизм ва бон. дуввум, аз доманаҳои Кайлас 4 дарёи бузург сарчашма мегиранд ва ҳар кадоми онҳо ба яке аз 4 самти олам ҷорӣ мешаванд. аввал дарёи Ҳинд, ки ба самти шимол меравад, сипас дарёи Сатлеҷ, ки ба ғарб ҷорӣ мешавад, сеюм дараи Бараҳампутра, ки ба шарқ равона аст, ва ниҳоят дарёи Карнали, ки ба ҷануб меравад. аммо ҳатто ин ҳам аҷибтарин ҷузъиёти марбут ба Кайлас нест. акнун биёед ба намуди зоҳирии он, ба истилоҳ кӯҳ назар кунем. агар танҳо аз рӯи шакли он доварӣ намоем, Кайлас чандон ба кӯҳ монанд нест. аммо барои равшан будан бояд гуфт, ки Кайлас ягона кӯҳе нест, ки шакли аҳром монанд дорад. дар ҷаҳон қуллаҳои дигаре низ ҳастанд, ки ба аҳром шабоҳат доранд. маслан кӯҳи аҳромонанд дар Алберта, Алпамайо дар Перу, қуллаи Муратов дар Булғористон ва чандин қуллаҳои дигар. аммо агар ба онҳо бо диққат назар кунем, мебинем, ки ҳамаи ин кӯҳҳо нишонаҳое доранд, ки барои як ташаккули табиӣ комилан муқаррарӣ аст. нишебиҳои ноҳамвор, шаклҳои номуназзам ва тағйироти геологӣ, вале дар кӯҳи Кайлас чунин камбудиҳо қариб дида намешаванд. нишебиҳои он қариб комилан амудӣ менамоянд. ба назар чунин мерасад, ки гӯё касе ё чизе ин кӯҳро махсус таҳризӣ ва ё бунёд карда бошад. шакли он хеле баробар аст ва ҳар як ҷониби он ба яке аз 4 самти олам равона шудааст. ин моро ба як нуктаи ҷолиби дигар мерасонад. мегӯянд, ки ҳар яке аз 4 тарафи кӯҳи Кайлас ранги хоси худро дорад. гуфта мешавад, тарафи шимолӣ ранги тиллоӣ дорад, тарафи ҷанубӣ ранги кабуча, тарафи шарқӣ ранги булурӣ ва тарафи ғарбӣ ранги ёқутмонанд. ҳамчунин як ҷузъиёти аҷиб низ вуҷуд дорад. дар нишебиҳои шимолии Кайлас ҳамеша барф нисбат ба нишебиҳои ҷанубӣ хеле камтар аст. дар назари аввал ин чиз шояд ғайриоддӣ набошад, аммо вақте мефаҳмем, ки ин кӯҳ дар нимкураи шимолии замин ҷойгир аст, масъала ҷолибтар мешавад. одатан дар чунин ҳолат тарафи ҷанубии кӯҳҳо бештар нури офтоб мегиранд нисбат ба тарафи шимолӣ. аз рӯи мантиқ бояд дар тарафи шимолии Кайлас барфи бештар ҷамъ шавад, зеро дар ин тараф нури офтоб камтар мерасад. аммо Кайлас гӯё боз ҳам қонунҳои мавҷудаи табиатро вайрон мекунад. дар нишебиҳои шимолии он барф нисбатан кам аст, дар ҳоле ки тарафи ҷанубӣ сарфи назар аз он ки бештар нури офтоб мегирад, қариб тамоми сол бо барфу пиряхҳо пӯшида мемонад. аммо аҷоиботи Кайлас бо ҳамин анҷом намеёбад.
дар ин кӯҳ майдони магнитии хели ғайёдӣ низ мушоҳида мешавад. дар шароити муқаррарӣ муайян кардани самт бо ёрии қутнамо кори осон аст, зеро майдони магнитии замин мисли як магнити бузург амал мекунад ва қутби шимолию ҷанубӣ дорад. аммо дар Кайлас ин қоида гӯё кор намекунад. одамоне ки кӯшиш карданд дар ин кӯҳ аз қутнамо истифода баранд, гуфтанд ки он дуруст кор намекунад. ақрабаки қутнамо пайваста давр мезанад ва ҳеҷ гоҳ самти шимолро нишон намедиҳад. ҳамчунин дар кӯҳи Кайлас ягон намуди наботот вуҷуд надорад, ки ин низ бисёр ғайриоддӣ аст. дар аксари кӯҳҳо одатан дарахтон ва гиёҳҳое пайдо мешаванд, ки ҳатто аз шикофаҳои санг мерӯянд, аммо ба таври ҳайратовар дар Кайлас ҳеҷ гиёҳе намерӯяд. кӯҳ комилан бараҳна аст ва акнун яке аз аҷибтарин мувофиқатҳое ки онро ба осонӣ тасодуф номидан душвор аст. дар тарафи ҷанубии Кайлас гӯё тасвири свастика, рамзи офтоб, дар бисёр динҳои қадим намоён мешавад. ҳеҷ кас дақиқ намедонад ки ин нишона ҳадафнок офарида шудааст ва ё натиҷаи равандҳои табиӣ мебошад. аммо маълум аст ки ҳангоми фурӯ рафтани офтоб дар нишебиҳои ҷанубии Кайлас, шикофаҳои амудии бузурги ях ва қабатҳои уфуқии санг чунин сояеро ба вуҷуд меоранд, ки шакли свастикаи ба тарафи чап гардонидашударо мемонад. ин нишона барои ҳамаи чордине ки Кайласро макони муқаддас медонанд, рамзи нек ва муқаддас ҳисоб мешавад. ҳиндуизм, буддоя, ҷайнизм ва бом. ҳайрон шудед? пас идома боз ҳам ҷолибтар мешавад. зеро свастика ягона рамзи қадимии динӣ нест, ки гӯё дар Кайлас дида мешавад. мувофиқи тасвирҳои моҳворавӣ, дар шакли кӯҳи Кайлас ҳатто гӯё симои худои ҳиндуҳо Шива низ мушоҳида мешавад. илова бар ин, барфе ки дар қуллаи Кайлас ҷамъ мешавад, гӯё шакли рамзи омро мегирад. ом яке аз муқаддастарин ва бузургтарин садоҳо дар тамоми мантраҳои ҳиндуизм ба ҳисоб меравад. аммо агар аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ ба масъала назар афканем, асрори Кайлас ҳамоно камтар намешавад. дар доираҳои географӣ ин кӯҳро бисёр вақт нофи замин меноманд. сабабаш дар он аст, ки бархи муҳаққиқон бовар доранд, ки Кайлас гӯё дар маркази дақиқи сайёра ҷойгир шудааст ё ба истилоҳ дар меҳвари ҷаҳон қарор дорад, мафҳуме ки дар баъзе динҳо низ зикр мешавад. аз ҳамин нуқтаи назар як ҷузъиёти ҷолиб низ вуҷуд дорад. гуфта мешавад, ки кӯҳи Кайлас дар масофаи қариб якхела аз чандин иншооти машҳури ҷаҳон ҷойгир шудааст. масалан, масофа аз Кайлас то Стоунхендж, яке аз бузургтарин иншооти асрорангези қадим, тақрибан 6666 километр аст. ҳамин гуна гуфта мешавад, ки масофа аз Кайлас то қутби шимол ва қутби ҷануб низ тақрибан ҳамин қадар аст. оё ин барои шумо каме ғайриоддӣ наменамояд? ҳамчунин гуфта мешавад, ки масофа аз пояи кӯҳ то қуллаи он 13332 километр аст, ки баробари 6162 зарби 2 мебошад. ғайри аз ин, дар наздикии Кайлас ду кӯли машҳур мавҷуд аст, ки мисли худи кӯҳ бо хусусиятҳои ғайриоддии худ таваҷҷӯҳи муҳаққиқонро ҷалб мекунанд. инҳо кӯлҳои Мансарвур ва Ракшостал мебошанд. гуфта мешавад, ки дар гузашта ин ду кӯл як ҳавзаи ягонаи об буданд. баъдтар бар асари ҳаракатҳои тектоникӣ онҳо аз ҳам ҷудо шуданд. аммо имрӯз хусусиятҳои онҳо чунон фарқ мекунанд, ки бовар кардан душвор аст замони як кӯл буданд. аз як тараф Мансарвур ҷойгир аст, кӯли оби ширин, ки шаклаш ба доираи комил мисли офтоб монанд аст. ин кӯл аз ҳаёти обӣ ғанӣ буда бисёр мавҷудоти зинда дар он зиндагӣ мекунанд. аммо ҷолибтарин нуқта дар он аст, ки Мансарвур яке аз баландтарин кӯлҳои оби ширини ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. бо вуҷуди ин баландӣ гуфта мешавад, ки оби он қариб ҳеҷ гоҳ ях намебандад, новобаста аз фаслҳои сол. илова бар ин, ҳатто дар шароити сахти обу ҳаво оби кӯл ором мемонад ва ҳаракати шадид нишон намедиҳад. дар тарафи дигар бошад, кӯли Ракшостал ҷойгир аст. ин кӯлро баъзан кӯли девҳо низ меноманд. шакли он ба нимҳилол монанд аст. обаш хеле шур, ҳаёт дар он қариб вуҷуд надорад ва нисбат ба Мансарвур хеле нором мебошад. ба гуфтаи баъзе сокинони маҳаллӣ, Ракшостал баъзан гӯё ғайб мезанад. сатҳи обаш ногаҳон паст мешавад ва дар ҷояш замини хушк ва гӯё сӯхта боқӣ мемонад. баъд аз муддате бошад, оби кӯл боз ба таври асроромез бармегардад, гӯё ҳеҷ чиз рӯй надода бошад. аз ҳамин сабаб баъзеҳо онро кӯли шабаҳ низ меноманд. аммо ҳеҷ яке аз ин хусусиятҳои Кайлас ба андозаи саргузаштҳои одамоне, ки кӯшиши фатҳи онро карданд, ҳайратовар ва пурасрор нест.
ба ғайр аз ҳодисаи маъруфи кӯҳнавардони сибирӣ ки гуфта мешавад пас аз баромадан ба Кайлас зуд аз пирӣ фавтидан, боз чандин воқеаҳои дигар низ сабт шуданд, камтар таҳшатнок, вале ҳамоно шарҳи илмӣ надоранд. бисёре аз кӯҳнавардон чунин эҳсос доштанд ки гӯё касе ё чизе намехоҳад ки инсонҳо ба қуллаи ин кӯҳ бирасанд. баъзеҳо нақл мекунанд ки ҳангоми болоравӣ ногаҳон мебинанд ки дубора ба ҳамон роҳе баргаштанд ки аз он ҷо оғоз карда буданд, гӯё худи кӯҳ ҷои худро тағйир медод. дигарон ногаҳон ба тӯфони барфӣ ё борони сахт дучор мешуданд. баъзеҳо бошад бидуни сабаби нофаҳмо худро чунон заиф эҳсос мекарданд ки дигар идома додани баромадан ғайриимкон мешуд. яке аз кӯҳнавардоне ки кӯшиши фатҳи Кайласро кардааст, полковник Уилсон чунин мегӯяд: ҳамин ки ман роҳи нисбатан осонро ба сӯи қулла пайдо кардам, ногаҳон барфи сахт сар шуд ва идома додани баромадан ғайриимкон гардид. таҷрибаи кӯҳнаварди рус Сергей Честиков боз ҳам нохуштар аст. ба гуфтаи ӯ, вақте ки мо ба доманаи кӯҳ наздик шудем, дилам сахт метапид. ман дар назди кӯҳи муқаддасе меистодам ки ҳеҷ кас то ҳол онро фатҳ накардааст. ман худро хеле хаста ҳис мекардам ва ногаҳон фикре ба сарам омад ки гӯё ман дар ин кӯҳ ҷое надорам ва бояд ҳатман баргардам. ҳамин ки мо ба поён фаромаданро оғоз кардем, ман худро хеле сабук ҳис кардам. аммо на танҳо одамон натавонистанд Кайласро фатҳ кунанд. ҳатто дастовардҳои муосиртарини авиатсионии мо низ гӯё дар назди ин кӯҳ нотавон мемонад. гуфта мешавад ки ҳатто ҳавопаймоҳои пешрафтаи имрӯза низ наметавонанд мустақиман аз болои Кайлас парвоз кунанд, зеро гӯё қувваи ноаёне вуҷуд дорад ки ба онҳо имкон намедиҳад аз баландии муайян боло раванд. пас чӣ чиз метавонад ҳамаи ин муаммоҳои марбут ба Кайласро шарҳ диҳад? то имрӯз ду назарияи асосӣ вуҷуд дорад. ҳардуи онҳо барои андеша кардан мавод медиҳанд ва ҳатто баъзе ҷавобҳои ба назар мантиқӣ пешниҳод мекунанд, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳо тамоми асрори Кайласро пурра шарҳ дода наметавонад. дар қисмати дуюми барнома мо яке аз ин назарияҳоро баррасӣ мекунем. назарияи берун аз замин. ба ибораи дигар, бархи одамон бовар доранд ки кӯҳи Кайласро махлуқоти кайҳонӣ сохтанд ё ҳатто мумкин аст худи он як киштии кайҳонӣ ғайризаминиён бошад. чаро онҳо чунин фикр мекунанд? аввалан, агар бо динҳои ғарбӣ муқоиса кунем, худоёни ҳиндуизм бештар ба мавҷудоти воқеӣ монанд тасвир мешаванд. мувофиқи ривоятҳои ҳиндуӣ, худоён ҳазорҳо сол пеш, ҳатто пеш аз пайдоиши инсонҳо дар рӯи замин зиндагӣ мекарданд. аммо ҷолибтарин чиз дар ин аст, ба ҷои истифодаи қудратҳои сирф илоҳӣ, бисёр достонҳои ҳиндуӣ ишора мекунанд ки ин худоён аз технологияҳои пешрафта истифода мебурданд. масалан, дар ҳамосаи машҳури ҳиндуҳо Маҳабҳарата мисолҳои зиёде аз чунин технологияҳо оварда мешаванд. аз дастгоҳҳои парвозкунанда то силоҳҳое ки бо фармони овозӣ идора мешаванд ва ҳатто ҳодисаҳое ки ба таркишҳои ҳастаӣ хеле монанд мебошанд. аммо ин ҳанӯз ҳамааш нест. дар ҳамосаи қадимаи ҳиндии Маҳабҳарата инчунин аз рӯзе дар таърихи сайёраи мо ёд мешавад ки гӯё заминро шаҳрҳои азими осмонӣ иҳота карда буданд. баъдан аз он шаҳрҳо дастгоҳҳои хурди парвозкунанда ба поён фаромаданд ва ба гуфтаи ривоятҳо дар дохили онҳо устодон ё худ омӯзгорон қарор доштанд. оё мумкин аст ки ин воқеаҳое ки дар Маҳабҳарата тасвир шуданд дар асл на ба худоён, балки ба мавҷудоти берун аз замин марбут бошанд? агар ҳоло ҳам шубҳа дошта бошед, пас ин далел шояд шуморо ба андеша водор кунад. ҳиндуизм ягона дине нест ки дар ривоятҳои он аз чунин вохӯриҳо ёд мешавад. дар қиссаҳои қадимаи ҳинд гӯё заминро шаҳрҳои азими осмонӣ иҳота карда буданд. баъдан аз он шаҳрҳо дастгоҳҳои хурди парвозкунанда ба поён фаромаданд ва ба гуфтаи ривоятҳо дар дохили онҳо устодон ё худ омӯзгорон қарор доштанд. оё мумкин аст ки ин воқеаҳое ки дар Маҳабҳарата тасвир шуданд дар асл на ба худоён, балки ба мавҷудоти берун аз замин марбут бошанд? агар ҳоло ҳам шубҳа дошта бошед, пас ин далел шояд шуморо ба андеша водор кунад. ҳиндуизм ягона дине нест ки дар ривоятҳои он аз чунин вохӯриҳо ёд мешавад. дар қиссаҳои қадимаи ҳинд инчунин аз як нажоди хеле пешрафтаи мавҷудот сухан меравад ки онҳоро ҳафмусва меноманд. ба гуфтаи ривоятҳо ин мавҷудот бениҳоят зебо буданд. пӯсти тиллоранг, моҳиҳои дарози сиёҳ, либосҳои сафед ва сандал доштанд.
дар афсонаҳо гуфта мешавад ки 7 мусолҳо низ дар киштиҳои парвозкунанда дар осмон ҳаракат мекарданд ва силоҳҳои хеле мураккаб доштанд. масалан, аз қубури нуқрагин ёд мешавад ки метавонист бо як тир инсонро нобуд созад, чизе ки имрӯз мо онро ба силоҳи энергетикӣ ё физер монанд мекунем. дар маҷмӯъ ин се анъанаи мифологӣ аз гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон мебошанд. аммо ҳамаи онҳо аз вохӯриҳое нақл мекунанд ки гӯё инсонҳо бо мавҷудоти ношинос дучор шуданд. ҳатто агар шумо шахси шубҳакор бошед, бояд иқрор кунед ки шарҳи дигаре барои ин қадар ривоятҳо пайдо кардан осон нест. баъзан чунин менамояд ки ин одамон воқеан бо чизи берун аз доираи маъмулии ҷаҳон рӯбарӯ шуданд. ғайр аз ин, далелҳои дигаре низ оварда мешаванд ки ба гуфтаи ҷонибдорони ин назария метавонанд ба пайдоиши ғайризаминии Кайлас ишора кунанд. барои пайдо кардани чунин далелҳо муҳаққиқон диққати худро ба як ёдгории аҷиби ҳинд равона мекунанд. маъбади Кайлас дар ғорҳои Эллора. дар ин ҷо маъбади сеошёнаи Шива ҷойгир аст ки онро маъбади Кайлас меноманд. ин бузургтарин маъбади монолитӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. он ҳамчун рамзи кӯҳи Кайлас сохта шудааст. кӯҳе ки тибқи эътиқодҳо макони зисти худои Шива мебошад. ба гуфтаи бостоншиносон сохтмони ин маъбад тақрибан 18 сол идома ёфтааст. аммо мушкил дар ин ҷо оғоз мешавад. барои сохтани ин маъбад устоён маҷбур буданд аз як кӯҳи сангин 400 000 тонна сангро канда бароранд. ин маънои онро дорад ки дар тӯли 18 сол онҳо бояд ҳар рӯз тақрибан 60 тонна санг канда мегирифтанд. ин як корнамоии бениҳоят муҳандисӣ аст. то ҷое ки баъзеҳо мегӯянд ҳатто бо технологияҳои муосири имрӯза иҷро кардани чунин кори осон нест. ҳанӯз мо ҳамаи нақшу нигорҳои нозук ва мураккаби девораҳои маъбадро ба ҳисоб нагирифтаем. аммо ин ҳам ҳанӯз ҳамааш нест. дар дохили маъбад шабакаи ғорҳо ва лабиринтҳо мавҷуд аст ки ба гуфтаи баъзеҳо ба як ғори азими пинҳонӣ мерасад. бархе гузоришҳо ҳатто иддао мекунанд ки дар он ҷо таҷҳизоти энергетикии пешрафта ва дигар технологияҳои қадимаи як тамаддуни ношинос пинҳон шуданд. оё мумкин аст ки ин тамаддуни қадима бо мавҷудоти кайҳонӣ робита дошта бошад? ва оё воқеан он қадар ғайримантиқӣ аст ки фикр кунем ҳамон мавҷудоти ношиносе ки шоҳкории муҳандисиро дар маъбади Кайлас сохтаанд, шояд худи кӯҳи Кайласро низ бо ин баробарӣ қариб комил бунёд карда бошанд? дар матнҳои қадимаи санскрит ҳатто аз дастгоҳҳое ёд мешавад ки гӯё метавонистанд сангро ба ҳаво табдил диҳанд. оё чунин дастгоҳҳо ҳангоми сохтани маъбади Кайлас ва ҳатто худи кӯҳи Кайлас истифода шуданд? ҳангоме ки шумо дар бораи ин фикр мекунед, биёед ба назарияи дигар гузарем. назарие ки онро метавон назарияи ғайритабиӣ номид. бо дар назардошти он ки Кайлас дорои хусусиятҳои зиёди, фаҳмонданаш душвор ва ҳатто зидди қонунҳои маъмулии илмӣ аст, тааҷҷубовар нест ки ин кӯҳ барои бисёр динҳо аҳамияти бузурги рӯҳонӣ дорад. аммо чизи ҷолибтар он аст ки баъзе муҳаққиқон ба чунин натиҷа расиданд ки гоҳе кашфиётҳо гӯё ҷои дигари хулоса намемонанд, магар ин ки Кайлас метавонад пайдоиши ғайритабиӣ дошта бошад. ҳамаи 4 дин ки Кайласро кӯҳи муқаддас медонанд, бовар доранд ки дар он ҷо як мавҷудоти ғайритабиӣ зиндагӣ мекунад ва новобаста аз он ки кас чӣ қадар кӯшиш кунад ин фикрро рад намояд, ҳақиқат он аст ки бисёр падидаҳои марбут ба Кайласро ба тарзи дигар шарҳ додан хеле душвор аст. масалан, чеҳраи гӯё намоёни худои Шива дар кӯҳ, садои ом ки гӯё дар рӯи кӯҳ нақш бастааст ва ҳатто дар атрофи он шунида мешавад, кӯлҳои дугона дар доманаи кӯҳ бо хусусиятҳои ғайриоддии худ, чироғҳои аҷибе ки баъзан болои кӯҳи Мансарвур гӯё рақс мекунанд ва сояи рамзи свастика. як гурӯҳи олимон низ таҷрибаи хеле ғайриоддиро аз сар гузаронидаанд ки онҳоро ба чунин хулоса овардааст: Кайлас кӯҳи оддӣ нест. соли 1999 олими маъруф, барандаи чандин ҷоизаҳои илмии ҷаҳонӣ, доктор Эрнст Молдашев бо як гурӯҳи муҳаққиқон ба Тибет сафар кард то Кайласро омӯзад. ба гуфтаи Молдашев, ҳангоми ин экспедитсия онҳо садоҳои аҷиберо шуниданд ки гӯё аз дохили кӯҳ меомаданд. ин чиз чунин эҳсос медод ки дар дохили Кайлас чизе ё касе вуҷуд дорад. ӯ дар яке аз мақолаҳои илмии худ чунин менависад: дар хомӯшии шаб аксар вақт аз дохили кӯҳ садоҳои ғайриоддӣ ба гӯш мерасиданд. як шаб ман ва ҳамроҳонам хеле равшан садои афтидани сангро шунидем ки бешубҳа аз қаъри кӯҳ меомад.
молдашев комилан бовар дошт ки Кайлас дар асл як аҳроми қадима аст ки онро одамон сохтанд, аммо на одамони оддӣ. ба назари ӯ ин нажоди суперодамон на танҳо аз ҷиҳати технологӣ пешрафта буданд, балки чизеро низ мефаҳмиданд ки ӯ онро энергияи нозук меномид. ба андешаи молдашев маҳз ҳамин энергия метавонад робитаи ҳайратангези байни Кайлас ва дигар ёдгориҳои азими қадимаро ба мисли аҳромҳои бузург дар Гиза ва Теотиакан шарҳ диҳад. дар ҷанбасти андешаҳои худ дар бораи Кайлас ӯ чунин менависад: муҳокимаи ин мавзӯъ аз нуқтаи назари қатъии илмӣ барои ман хеле душвор аст, аммо бо итминон гуфтан мумкин аст ки маҷмӯаи Кайлас ба таври мустақим бо ҳаёт дар рӯи замин робита дорад. вақте ки мо харитаи тахминии шаҳри худоёнро ки аз аҳромҳо ва оинаҳои сангӣ иборат аст таҳия кардем, аз натиҷааш хеле ҳайратзада шудем. ин нақша ба таври ғайричашмдошт ба сохтори фазоии молекулаи ДНК монанд баромад. гурӯҳи таҳқиқотии олим Эрнест Молдашев ҳамаи ин объектҳоро бо диққати зиёд омӯхт. дар натиҷаи ин таҳқиқот харитаи муфассали шаҳри худоён тартиб дода шуд. вақте ки олим ин харитаро ба ҳамкорони худ генетико ва биологҳо нишон дод, онҳо ба чашмони худ бовар карда наметавонистанд. онҳо гуфтанд: ин гӯё ДНК-и азими сангӣ бошад. ин ҳамон асос ва низоми ҳаёт дар рӯи замин аст. чаро маҳз аҳромҳо? агар аз ҳар як биологии молекулавӣ пурсед, ӯ мегӯяд ки триплети ДНК, яъне воҳиди асосии сохтори ДНК, сохтори аҳроммонанд аст. молдашев ҳамчунин ба як ривояти қадимаи тибетӣ ишора мекунад. дар он гуфта мешавад ки зери Кайлас шаҳре бо номи Шамбала ё шаҳри худоён мавҷуд аст. тибқи ин ривоят дар он ҷо як нав анбори генофондии инсоният нигоҳ дошта мешавад, ки дар он генҳои одамони тамаддунҳои бостонӣ ҳифз гардиданд. ҷолиб он аст ки як шахс бовар дошт ки решаи нажоди ӯро маҳз дар ҳамин ҷо пайдо кардан мумкин аст. шояд шумо ӯро шиносед. Адольф Гитлер. маълумоти мӯътамади таърихӣ нишон медиҳад ки соли 1938 Гитлер як гурӯҳи 5-нафараи олмониҳоро ба Тибет фиристодааст, то нишонаҳои пайдоиши нажоди ориёиро пайдо кунанд. нажоде ки ӯ онро аз ҳамаи дигарон болотар мешуморид. аммо ривоятҳои дигар низ мавҷуданд. гуфта мешавад ки ӯ мехост инсони нав эҷод кунад, инсоне ки қудрати сеҳру ҷодуи қадимаро дошта бошад. он гуне ки гӯё инсон метавонист танҳо бо як пичи рост сангҳои азимро аз ҷо канда, онҳоро бо нигоҳ ба ҷои дигар интиқол диҳад. шояд ривоятҳои бостонӣ танҳо афсона нестанд. шояд дар паси ин ҳама воқеиятҳои пинҳон аст ки инсон то ҳол онро пурра дарк накардааст. кӯҳи Кайлас кӯҳи муқаддасест ки тибқи боварҳо онро мавҷудоти илоҳӣ офарида ва дар он зиндагӣ мекунад ва танҳо инсонҳои пок метавонанд ба қуллаи он бирасанд. пас боз кадом шарҳи мантиқӣ метавонад вуҷуд дошта бошад? аммо бархе донишмандон нисбат ба ин назарияҳо андешаҳои интиқодӣ доранд. маълум мешавад ки барои баъзе асрори кӯҳи Кайлас тавзеҳоти нисбатан илмӣ низ вуҷуд дорад. биёед аввал аз намуди зоҳирии кӯҳ оғоз кунем. бале, кӯҳи Кайлас чунон муназзам ва комил менамояд, гӯё табиат онро офарида натавониста бошад. аммо баъзе олимон бар ин назаранд ки шакли аҳромонандии он эҳтимол дар давраи яхбандии чоруми ҷаҳонӣ тақрибан 2,6 миллион сол пеш ба вуҷуд омадааст. мувофиқи ин назария дар ҳамон давра пиряхҳои азим водиҳоро бурида нишебиҳои кӯҳро ҳамвор карданд ва дар натиҷа қуллаи ҳамвору канораҳои тези онро ба вуҷуд оварданд, ки имрӯз мо онро ҳамчун кӯҳи Кайлас мешиносем. ҳоло ки сухан аз барфу пирях рафт, яке аз муаммоҳои дигари Кайлас ин аст ки дар тарафи шимолии кӯҳ барф назар ба тарафи ҷанубӣ камтар аст. ин аҷиб менамояд, зеро тарафи ҷанубӣ нури офтобро бештар мегирад ва аз рӯи мантиқ бояд барф камтар бошад. аммо як омил аст ки аксар вақт онро нодида мегиранд. нишебии ҷанубии Кайлас ба самти уқёнуси Ҳинд нигаронида шудааст. ин маънои онро дорад ки дар фасли тобистон ин қисмати кӯҳ боришоти бештар мегирад. азбаски ҳавои намнок пайваста аз нишебии ҷанубӣ боло меравад, табиист ки дар он ҷо барф бештар ҷамъ мешавад, дар ҳоле ки тарафи шимолӣ ҳавои нисбатан хушк дорад.
дар мавриди он ки чаро ҳавопаймоҳо аз болои Кайлас парвоз намекунанд, ин на он қадар ба қувваҳои ғайритабиӣ вобаста аст, балки бештар ба ҷойгиршавии ҷуғрофии Тибет марбут мебошад. Тибет бо баландтарин кӯҳҳои ҷаҳон иҳота шудааст. аз ҷиҳати техникӣ ҳавопаймоҳо метавонанд аз болои Тибет бидуни мушкил парвоз кунанд, аммо онҳо одатан ин корро намекунанд, зеро агар ҳолати фавқулодае ба вуҷуд ояд, фазои ҳавоии Тибет яке аз номуносибтарин ҷойҳо барои чунин вазъ аст. аввалан дохили ҳавопаймоҳо ҳавоногузар ва дорои фишор мебошад. агар дар вақти парвоз мушкили фишори ҳаво ба вуҷуд ояд, бояд ниқобҳои оксиген барои мусофирон фуроварда шаванд, аммо дар чунин ниқобҳо одатан танҳо барои 15-20 дақиқа оксиген мавҷуд аст. бинобар ин сарнишин маҷбур мешавад ҳавопайморо то баландии тақрибан 3000 метр аз сатҳи баҳр пастар кунад, то мусофирон бемушкил нафас кашанд. аз ҳамин сабаб парвоз аз болои Тибет барои сарнишинҳо кори хеле душвор аст. дар ҳамин минтақа қариб ягон ҷой барои нишасти бехатар дар ҳолати фавқулода ва садамавӣ вуҷуд надорад. мутаассифона инҳо ягона асрорҳои кӯҳи Кайласанд ки илм то андозае тавзеҳ дода метавонад. бисёре аз асрори дигари ин кӯҳ то ҳол ҳал нашуданд, аз ҷумла падидае ки бисёриҳоро ба ҳайрат меорад, пиршавии ғайримуқаррарие ки гӯё дар Кайлас рух медиҳад. яке аз фарзияҳои илмӣ то андозае ба шарҳи ин муаммо наздик шуд, аммо ниҳоят он ҳам роҳгум зад, мисли асрори нишонаи он. геологи маъруф ва ноиби собиқи донишгоҳи Кумаун Карак Сингваҳдия мегӯяд ки тасвири ом дар кӯҳи Кайлас эҳтимол аз ду қабати санг ба вуҷуд омадааст ки чуқуриҳои байни онҳо тамоми сол бо барфу ях пур мешаванд, аммо бисёриҳо бар ин назаранд ки ин нишона хеле мукаммал аст, то танҳо бо чунин раванд шарҳ дода шавад. ҳатто нуқтаи он низ дар ҷои дуруст ҷойгир шудааст. илм ҳамчунин наметавонад геологияи ғайриоддии Кайласро пурра тавзеҳ диҳад. дар ҳоле ки аксари кӯҳҳои атроф аз сангҳои таҳшинӣ иборатанд, Кайлас ягона кӯҳест ки асосан аз сангҳои сиёҳ сохта шудааст. навъи санге ки нисбатан нодир ба ҳисоб меравад, аммо ин ҳам охири муаммо нест. баъзе кӯҳнавардон мегӯянд, ҳангоми кӯшиши баромадан ба қулла эҳсос мекунанд ки гӯё ба самти нодуруст ҳаракат доранд, мисли он ки худи кӯҳ ҷои худро тағйир медиҳад. албатта кӯҳҳо дар ҳақиқат ҳамеша дар ҳаракатанд, аммо дар ҳолати Кайлаш ин падида ба назар хеле ғайриоддӣ менамояд. барои муқоиса, муҳаққиқоне ки кӯҳи Матерхорн яке аз машҳуртарин кӯҳҳои ҷаҳонро омӯхтанд, муайян карданд ки он пайваста ҷунбиш мекунад. тибқи ҳисобҳо ҳар 2 сония як ларзиши хеле ночиз ба амал меояд, аммо ин ҳаракат чунон хурд аст ки инсон онро эҳсос намекунад ва танҳо бо асбобҳои махсуси сейсмографӣ чин карда мешавад. пас чӣ гуна Кайлас метавонад мавқеи худро тағйир диҳад ё ҳадди ақал чунин эҳсосро ба вуҷуд орад? ин боз як муаммои дигаре аст ки илм то ҳол шарҳ дода натавонистааст. муаммои дигари Кайлас ду кӯли наздики он аст: Мансарвур ва Рокшос Тал. чаро ду кӯле ки дар як минтақаи ҷуғрофӣ ҷойгиранд чунин фарқияти бузург доранд? илм то ҳол ҷавоби дақиқ дода наметавонад. танҳо маълум аст ки Ракшос Тал кӯли маҳкам аст, яъне баромади об надорад. барои ҳамин оби он ё бухор мешавад ва ё ба замин ҷабида мешавад. ин метавонад сабаби он бошад ки баъзан сатҳи оби кӯл кам ё зиёд мегардад. кӯли Мансарвур бошад, баръакс, кӯли кушода аст ва оби худро тавассути ҷараёнҳо аз даст медиҳад. бо вуҷуди ин, рафтори ин ду кӯл ба таври аҷиб аз ҳам фарқ мекунанд. дар мавриди сафарҳои ғайримуқаррарӣ дар вақт, баъзе олимон кӯшиш карданд онро ба назарияи нисбияти Алберт Эйнштейн шарҳ диҳанд. ба таври хеле содда ин назария мегӯяд, ҳар қадар ки ҷисм ба маркази замин наздик бошад, ҳамон қадар вақт сустар мегузарад, яъне вақти мутлақ вуҷуд надорад. олимон ҳатто таҷриба гузаронидаанд. 2 соати атомиро дар баландии гуногун ҷойгир намуданд. соате ки баландтар буд, нисбат ба соати поёнтар каме тезтар кор мекард. ин падида сустшавии вақт ном дорад. аммо ҳатто ин ҳам наметавонад шарҳ диҳад ки чӣ гуна баъзе олимон гӯё дар давоми чанд ҳафта мӯй ва нохунҳояшон ба таври ғайримуқаррарӣ зуд месабзад. албатта фарқи гузариши вақт дар баландии кӯҳ ва сатҳи баҳр вуҷуд дорад, аммо он чунон хурд аст ки барои чен кардани он соатҳои атомии ниҳоят дақиқ лозим мешаванд.
пас чӣ гуна мумкин аст ки баъзе одамон тибқи ривоятҳо пас аз 1 соли бозгашт аз Кайлас гӯё аз пирӣ фавтиданд? шояд ин танҳо як афсонаи шаҳрӣ бошад, ё шояд дар ин ривоятҳо андаки ҳақиқат ҳам бошад. аммо як чиз маълум аст: агар шумо ният дошта бошед асрори Кайласро пурра кашф кунед, эҳтимол ноумед мешавед, зеро ҳукумати ҷумҳурии мардумии Чин ҳанӯз соли 1980 баромадан ба кӯҳи Кайласро мамнӯъ эълон кардааст. аз ин рӯ ҳар чизе ки дар он ҷой рӯй медиҳад, эҳтимол мо ҳеҷ гоҳ пурра нахоҳем фаҳмид.